беҳтарин фикра кардагия ине ки ман мехоҳам ки барава ҳоҷӣ шава. ту бояд аз зарбаи ман бимбирӣ, дар дигар зарба сипартам. Ман дӯсти номардат нестам, ман ҳамун душмани мардам. Ба мухлис ман хати шон баробар шида наметавонам. Илоҳо хонаи душман насозад ки дар ҳамсоягиаш хона дора меган, так таму карага. Хуб бирам ки дар дунё обсуждатат мекунам, гандагирам ки обсуждатат мекунам. Добри таҷик бояд ачо биспорасорад. бигзор бо мара худованд судид кунад вақти ҷой дар кориш омад ман ибророн любой каса нишон метам. Дига ҳеч чиз доказат карда наметуни. Аво одамое ки видео кардастан во ака ичка нестан. Ҳамура дар он давраш як тӯҳматон мекардан, як покушениёш мекардан. Мо ки я реперист. Ҳам батл мекунен як ба як. Чи ам ҳар дӯзам бис ҷавоб медем. Я поражение дорад дар карьераш. Сами подрастешь накинем. салом алайкум, шумо дар барномаи суҳбат бо Нигматов дар канали Нигматов. имрӯз дар барномаи ду шахсият ки фақат мегӯянд дар борашон ҷанг мекунанд, ҳамдигар ка душмани номери яканд, дар интернету чизое ки мардум менависад дар бораи ҳар душ. Хай имрӯз ҳарча даъват кардем, хай чихе гум хушомаден ҳар дут. Баҳронҷон, Шонҷон, Беҳрӯзҷон, Шаҳбозҷон, ё ки медонед ки шахсиятое ки дар барнома якум бор нестанд, вақт дар бари ман любой чизи хизмате ки ҳаста дар баршонум дар бар ман бовар кунед. Ягон гапи ман то ҳозира не гуфтагӣ нестанд. Ҳамин ду касе ки дидастед дар барнома якум бори барномааш диста ки ҳар душ дар як кадре ки сиём карда ҳазор раҳмат миннатдорум ба худо арда. Суханои ман дар замин шумо намебинед, кай ки чизе гуфтум 100% вақту соата гап зам мебоем. Шонҷон, Баҳронҷон ҳазор раҳмат арда. Хай гуфтед ки хай дар бораи шумо маълумот додан дар кор нест. Дар бораи та маълумот додан дар кор нест, соли таваллуд гуфтан дар кор нест. Ҳама шумо шахсиятҳо любой чи медонам. Якум гапи мо дар бораи чие ки дар бораи Шон ай. Шон Бошо. Барои ки Шон дар бораи Шон барои чие ки Шон як кор карагай ба фикрам дар комментария хай мумкин тамошош карда бошӣ. Гуфт ман ҳоҷӣ мешавам, репа бас мекунам. Хайрат гапи хуб дор. Гап не гапи хуб, ягон гапи ганда неста. Баҳронҷон, ту чӣ фикр дорӣ ҳамин гапда? Ҳамин гапи гуфтагиш хуба ё тарафи гандагӣ дорад? Хай ки хубиш да ки ҳаҷ меша. Ҳамин савола Буратанҷон ҷавоб дод. Салому алайкум бародарое ки тамошо кардем. Салому алайкум яборига шумода. Ман видеоро тамошо кардам. Вақти якум бор тамошош кардам. Созай беҳтарин ай. Любой одам, ҳар як одаме ки дар дилаш камтар ки имон дора ва ихлос дора. Мақсад одамизода барои чӣ? Барои ибодат офаридад, барои поклоняться меган пеши худованда офаридан. беҳтарин фикра кардагия ине ки ман мехоҳам ки барава ҳоҷӣ шава, ҳаҷ барава биёя. мақсад корша на партоя. Давомтия. ҳаст ҳар як кор дар навбати худ, ҳар як коре ки дар ҷомеа мекунем, мақсад коргари налогам бошем, коргари прокуратурарам бошем, коргари молиярам бошем, ҳар як кормон дар алоҳидагӣ ҷои касияки ҷои гуноҳдориша дора. ҳар як коре ки мекунем, ягон корози бисёр хурдан, например ака бисёр хурдан, ай ҳад зиёд хурдан аммо дуруст нест. Зарар додан. ҳар як кор ман орзу дорам, ман мехоҳам ба худо адлуши хичам медонам, ман чӣ хел ният дорам ҳамчун ҳамин Шаҳбоз шахсиятда орзу дорам барава. Орзу дорам ки даже орзу дорам ки як ҷоя бирем зиёрат кунем. Машоалла беҳтарини ба худо. беҳтарин ӯ комментариҳое ки мегӯянд, мо 10 бор я 2 бор видео кардем, гуфтем партоемаш бо напартофтемаш. мақсад ман медонӣ чӣ хеле мебинам и ман любой ҷода мегӯям ки ба мухлис ман хати шон баробар шида наметавонам. Ба мухлис доир ба ҳаҷ рафтанаш ман орзу дорам, ман ба худо қасам худой бирава лойкам границаҳои шава якум рейс қати бизана бирава. Ҳамин якум рейсе ки ҳамин Шон мера, возможно шуд ти мера катеш. ова Худо насиб бигӯяд. Насиб бошад. Яке аз беҳтарин репиро ба куҷо мерам, ба ҳаҷ мерам. Иншолло ки якум рейсе ки ҳуй шуд, иншолло ки возможности
барон шуд берӯз мегӯем номутуна не Бия. барон мегӯем нешон мегӯем Шаҳбозҷону берӯзҷон ҳоҷи берӯзу ҳоҷи Шаҳбоз иншоалло ки дар насибшон боша иншоалло рафтан ами якмаре сӯй шуд Шаҳбоз хай вазъиятша иншоалло дида берӯз вазъиятша дида иншоалло худо роша меран худованд худа чӣ фикр дорӣ чӣ хел ози ами ашчина ками ози ами мазмунша ҳамҷо медуро якм да иншоалло Макрам Мадина нигоҳ куда ту мерам мисол чизе ки доим дар сурат мебинӣ чизе ки ту медонӣ ки хонаи худо чизе ки ту медонӣ ки мисоли гап вақте ки ту мебарӣ ӯ каъба шафоат мекунад ҳар як одамере ки рафт бо ман орзу дорам бурам онҷо бумрам бум кунад дига наёрам дар насиби ҳар кас чизе боша гап нест ба ҳар ди шумо як савол дар байни шумо чӣ хел дӯстӣ пайдо шуд барое ки то вақта дӯстӣ ягон нашуд дӯстӣ нашуд пуштигирӣ не гӯш кунед ман гаптон мегӯям шумо дӯстӣ ҳақиқат дар зиндагӣ шумо дӯстен ҳартун дӯстен салом алейкен дӯстие ки дар дари интернет пайдо шуд дар дари интернет шумо дӯстӣ надоштед ягон нисбати дӯстӣ надоштед ҳамдигархояк буда рости гапа дӯстие ки ҳам дар дурун ҳамин дӯстӣ айгуҷо пайдо шуд дар дари интернет дар интернет ҳам ягон дӯстӣ нест даже ман видео кардам гуфтум ки просто представили ки монҷа мисол гуфтум ки ту бояд аз зарбаи ман бимбарӣ дар дига зарба сипартам ман дӯсти номардат нестам ман ҳаму душмани мардам дар пастӣ бошӣ братка ин ама биги даста не ки бо ба по хести бидон ман мегирам қасма мисол чӣ хел бугум дига интересе нест қати ки шапушап мекунӣ дар интернет чӣ хел допустим тасаввур ки томи ҷери экипаж том гум шава ё ки ҷери гум шава як чини интересне уже қати дига эпизод мисол Роналдо Месси ма Шаҳбоза хеле вақти айпешӣ мебинем хеле айпешӣ мебинем и ягон совет мада метама ягон советиш мегӯм ки масалан акаи Шаҳбоз мегӯмш ки даврае ки мошина дошт мегуфтумш давраи баъд буд боша агар дидамш гуфтум бародар як мошин бигир ман мехоҳам ки там як мошин дубой хел мошин дошта бошӣ штоб ҳастае дами одаме ҳастае ки лиқма мепартояд пага қатия оилати пага қатия хоҳарти як мебахшин як одаме ҳастае ки вообще тарбия надорад масалан хича мухлиси ман мегирад лиқма мепартояд мухлиси ман набошад лиқмаш партояд и баъд кан дидаш мегӯяд ки хай мухлисои ҳамоанд ё ки як одами дига мара лиқма партояд дар ҳамин ҳолат ма ба иззати нафсу мерасав масалан мегӯм источникиш ҳамин одамак ба чӣ хотир флани реп да ма гуфтагием да вақте ҳама каса қатире пеғлом ҷамъ шудем трек кардем гуфтан ки сулҳ исуса ма гуфтам номи тректуна сулҳ накунем номи тректуна сарҷам монем мақсад нами фарроз газпром агар конкуренсия надошта бошанд дар дасти яташ боша баъд нарх бозӣ намекунад баъд пешравӣ намешавад так ма бо мегӯм бо қайд мекунем ки и одам мухлисош бисёрай мухлисое ки мақсад фанатое ки ба гапош гӯшаш мекунанд қатъишан мақсад ба гуфти худаш чанд бор падбадӣ чон кард не ки бо бувараш кардам ман вақто плани карьераш мехоҳам ки маро чӣ гуфтем мо ҳоҷиам бошем давом бутем не ки правильный русла хати хели правильный мешавад ки любой чиза правильный шакард мешавад ки любой чиз тарбиявӣ кард основное медони чи берӯз ки шуд ки медони хеле мусиқиярона конечно мисол ака хеле нияти ман 100% мақсад ҳамин соат дур шидан баъд як ягон трек дар якдигар мо намёд метем мега бомбрем дуруз фит кардани имрӯз короче барномаи давом дорада бароне положение броя положение шикони худо Шаҳбоз хел медони ку ба худо ягон проблема не мақсад просто ику медони айрӯи номардия ту мисол ҳози ино шайхиш гап кеса ису ай тараф ай чанд тарафта давид кесан чӣ хел ман намехоҳам ки ами общая картина да манам бидром ай момент истифода барам тра давид кунам когда хеле фикрат озода когда ты спокойный когда проблема надори научи гуфти гапо оружие ҳар но баробар боша ай хеле не ки ты сипарта уса защита кеста шита ма иса зарба бизанам мисоли хеле неинтересно барои қайна трам чанд қа мегуфтанд интервю қатъи баром тро намешидӣ ман мегуфтам вақте ма дидам сторисо тайдам чанд кас намон сторисои
خیلی نکن مقصد ترام گفتم وقتی خودت میدونی وقتی دیرکتی ما و تو میدونیم این حجت با پوبلیکات هم و در پوبلیکات نشون دادن در کور نیستن ما با خود نمیدونم همی آدم چی خیلی همی آدم کنکورنسیای سالم میگن کو یگان سیمیا چقدر نشیدن یگان سویتو از ادیوات نکردن داشت چابوز چقدر نشیدن کنکورنسیای سالم شام بارون یگان خیلی نکی یگان این خرید داروشکای نکی مقصد یگان خرید داروشکای خلاصه گپ ما که اوفش بفهمم اوفش کاتینا مثال میگه که بفهمم که الاغ خونه دشمن نسازد که در همسایگیش خونه دارم میگن تک تمام خیلی ما مثال вообще فقط کاریر یکدیگر در میزنیم برای مقصد شام روزی کارا فهمیدی روزی این خبر چیه سر فهمیدی مقصد ما کاندیدات هم فهمیدی را مقصد уже چیش نیستنده خیلی این گل هم گلسوش بلنده مقصد این کنکورنس داره انشالله هم خیلی هم نه اسپاکار نگاشتن هم میتونده دیگه این باید کار کنه بالای خودش داره که اوژه آدمو نزدیکش نیستن اوژه اینا سال 2014-15 شکلش بالا دابدی چکنه بود پایانی قیمه شکلچوی قرار بود اوژه با فکر میدونه که تا پیش آنها باشه تو نمیشه شکل هست که زینا کرده اکوزه چی من همه هر دو значит دوش مردم برای بسیار در کمتر نمیسن دویه نمیشه فید نمیشه دارم ولی هرچ فید نمیشه 100% اوجه ایتاق موندن توش نه که روزی که فید چی داره ممکن که حالت که ما حج برم یا که پیش رفتن اوجه نیت ریپا بس کنیشید که اوجه ممکن که امو حالت در شوا ممکن خیلی بخونم آخیران مدام قدی برام آخیران مدام نه امیرم مثال چه تو وقتی که ما این ریپ نمیخونیم فید نمیکنیم ساعت های در روزی که بس کردن چی کور الان یا علاقه که تمام аранжировка загардани чай клип шахана ма мекунем шон ам охирон чизе ки маҳкам мекунем не ки иншолло ки худо медон чай пеш меша фақат тарка ба худо ма дидум як видео партофти дар ютуб партофти барои хайр кӯмак ёрдан бозан дар ютуби худ партофти ҳамина чӣ хел рафтаиста кор чӣ хел шумо ёрдан дӯст чӣ хел отзиво чӣ хел ҳози ин кора основное ки яку назаров медонем добри таҷик аммо одам пеш бурдеста карта амуда мақсад мо аудитория колония ки шумо дастгирӣ кунед ман нақдам мегӯм зури мо хеле аудиторияда намерасад ман основной мухлиси ман қисми камбағале ман основной қатъи мардуми камбағал бисёр кор мекунам мумкин одамое ки шумо дар 1000 рубли партия картаи ма дар 100 рубли партия фарқият аби 10 баробар аё мисол ҷада дехела ки мо фақат студентура хостем қатъи мо қӯшид яда каси дигаи канада фикр мо усасум ҷамъ мекунем добри таҷик бояд акшон биспора скора эчи ки ами кори то зани каристи ама нанес чиқар то видео партия ама аклай шумо ёрдам те аклай шумо хай менависам аку мисоли гап худам мене бисёр менависа мо хеле возможности надорум акай мансуб ки ҳар як тода паддел худам ёрдам кунам не барами ҳанӯз ячаки намоз чӣ қайд гирифтӣ ки аудитория ки мо кардем ёрдам додистам не ки ячаки мом ха ёрдам дик мом ха хӯрат мо кардам ما пост кардам дидам то моҷирои ки возможност надорам мақсад ҳеҷ кама дига сум намегирам ман бас кардам мақсад возможност надорам ман чени зурасам мақсад ҳафташда 5-6 ой дара чени зурасам ҳафтара чӣ мекунам мерам хонаош намебинам модарошон сумка мечидам бора бигӯм ки нурулло ма бор тарасондам шамсидин ма бор тарасондам айно мехидиш айно мане дарк модокам ма отчётто мекунам ята кардем қад шурат отчёт додем ки гапои соза ҳамаш гапои соза бад ҳастан мобайн додам ки эра бояд бикунӣ нишонати хайноз бо кардестем нишонат дестем бо гуфтесан ки ту гуфтӣ мекунам чиба накардестӣ боз як магазин пайдо шуда оли 5 ойларо дора мекунем бо 5 ойлая магазин дора мекунем боравам бикунам аммо одамора чунда директ чунда навиштесем ки мақсад корту набуд кардем и хелай ки як гапай хуб бинам ки дар дунё обсуждат мекунам гандагирам кини обсуждат мекунам баам асосиш ҳамчен дилет кор кунӣ чӣ хел зиндагӣ мефаҳмам ҳамячаки просто роҳ афтода шуда набуда ҳами роҳ мо роҳ афтодаем уже чӣ одаме ки дар соҳаи хайр мақсад мебурд любой одам ози роҳ афтода аввалш ки роҳ афтода диемиш ки уже давераи мардума парондагиам ман лично ма ин дар бораи хайр дар бораи ма гап бисёр ака
ма дар чиво ба худо қасам дили май худам пурай ки любой мара мепурси ёк Шаҳбоз мара мепурсад мегӯм ака Шаҳбоз дар директ дили май худам пурай бигзор бо мара худованд судид кунад вақти ҷой дар кориш омад ма ибророн любой каса нишон метам не ки баъзе гапҳое ҳаста ки ма бояд нагӯшон дар видео не ҳамун гапи телефонӣ ава ҳамун рӯзои наздик шомоҷон ма чи қайд мегирам вай клип дорам ма клипи барнома съёмка кардам як рола ки гапу чапи бисёрада гапу чапи бисёра дар ҳамун рол ман нақшада як роли 7 секундада тара дидестам боз мекунӣ ҳеҷ кора кора боз мекунӣ нақш осона дар қафои гапи ганда мечаспона там гапу просто мегзари меканию қучоқш мекунӣ мегзари мери боз мекунӣ агар коронавирус набоша хушок мекунем бо мегӯмаш ки пишти ма дар ҳамон каси хем як бародар меқати меҷиқав гапи хабер мезана як каси як каси мегираш мегӯм мара ага ки ой ма як одамиам ам мегираш барои чӣ ман гуфтам ака барои чӣ уже маълум аст ман барои чӣ шо нагуфтам барое ки тамошо кунем бача чизи ами реози агар амира бешава ами гӯё ранги реални сабити ам мешавад мақсад ма ета гаре немина дорум лишна аждад намекунӣ мақсад айкиҷо тарафат ханҷар меява аждад намекунӣ айкиҷо тарафат бинта биге медикамент биёя ма любой ҷо дар ина шӯҳрата шогирдом ма агар шогирд дорум ихеле мешиносум да ма Шаҳбоза ки ҳози Шаҳбозам хуш мешава амбодава и гап зана ки уже дига ҳеҷ дар казат кара наметунӣ аво одамое ки видео кардастан во ака ичка нестан чихе ашушина буд ки и вақте ки тара сторис кар рости гап ранги нами камам боша ранги нами даранат вулкан ку як кас ме оби хина киш мереза фаҳмидӣ гарчанде ки мегӯй фикрша накунам ки фикрша накунӣ барое ки вақти кадагӣ ку вақти кора кадагӣ чизе биган мегӯй пофигай мада ма кадан гуфтесам ма вақти накадай ё ки меган кемри гирифтӣ ис гирифтӣ ма кай кемри доштам акай масъул ма вақташ ин кор набуда зами амна баш бабше абдурозиқ набуда кама кемри не ма мегум охи ва кор набуда гуфтеса хая ки ама хела якай дар ям каса видеои бобои ҷумишдора мемида так шахоратиш навиштесан ак мо кем моя ё ки ҳазрат муҳаммад салам расули худо дӯст дошта тарини худо ҳамура дар он давраш як тӯҳматҳо мекардан як покушениёш мекарданд мо ки як дереперист гуфтам хамача ки ҳаме ҳарду шумо ҳозир кардига самтуна гузарондед ханатам дахар кама кадам минат намекунам не гапи гап барои озир наметун дахту дар ёножна не гап оз да минат намекунам озир ин темара кутемае ки гуфтум ун темара ман даст намекунам ман просто гуфтестам ки ман якча мегӯм да ҳами кори ҳами просто корат ка ясна гапи зиёд накара ҳар да кор кард кор ки хайри ту карди итогуш чӣ фаҳмидӣ коре ки ман кардам итогуш ай мардакои дастойни раҳмат сипос ай одамое ки вообще мафкураву мақсад имону дин мақсад вора ман чӣ хеле фикр мекунам Шаҳбоз ягон бор дар тай комментаре ягон кас ҳақорат кардагӣ бинори соли 2009 да Арсиклан да сами охи ма лични чизоша гуфтесам ихе дар сайт не мақсад дар тай личнист намисчаи худаш не якас профил хондаги намрапара кан хеле личнист ягон кас намар вот значит шири одам мара одамои дастойни фаҳмидан ама одамое ки дастойниам кунихе дар общество мужикҳои дастойни прай ҳамаам во мара фаҳмидан хитона комментарио ҳамара дидем одамои дастойни қариб метонистан ки ман бисёри баъд фикр мекардам ки бояд бас кунам не ки як чиз гуфтам ки нахоҳӣ намақа чиз ма смс ё чама даже монда будам ки як просто да я история напоминат кардам ки дар инҷа як чи биромагия тамошо кунед саҳар телефон ё чама наваршам смс таки вазмири як гӯспанд бародар ҳар як биза шаголне смсм навишта ба худо қасам ҳичи нест ами айболо нигоҳ кунӣ ки ҳичи гап нест ҳичи гап нест ҳама садаи ма бисёртар ай мардум раҳмат шунавидам ай одаме ки дар кор буд ма хубим расидаш аю бигем баъди дидам мақсад ма ба хидма бас кардам уже бисёр гаррени бисёр муроҷиат мекунанд мара гандаи бад бисёр муроҷиат мекунанд ман намедонам дигар чишон бигӯм мегӯм баъд аямо кор ма бас
агар дар ин момент Шаҳбоз берӯз як касе ки як ҷо мери читаген як хава мехӯрен да ягон ҷо мери хай чихе авиғат ягон ҷо во мехӯрен мегӯянд ки ҳамон батл мекунен як ба як чи ҳам ҳар дӯзам бес ҷавоб метин ман батлар даже махтам бойти шабакала гирифтаги будам и батла ки темаш уже хоб кард муд уже Не, ма просто ман ихела ки ма ба худ ма фаҳмидам ки уже мо ай возраст камтар гузаштем камтар возраст не позволяет возраст уже мақсад майра барои чи и уважениаш ҳамон вақти пайдо кард ки видео карда буд дар видеош ман видеоро дидам гуфтам ма ба худо қасам ҳамира дигар не намёкиш метам не корш мегирам мақсад ма конкуренсияи солим қатиш мебарам ки прямой намёкиш наметам да мақсад ҳамо гуфт ки мара дар любой ҷо пурсам ман мегӯям ки бои додам ки қа чизе нестай барое ки ман накардам ман бои додам барое ки касе гуфта буд ки агар ба айби ман шавам ман гуфтам ба айби ман шавам ман мегӯям ман бои додам мақсад ҳам хел чӣ хеле шид чӣ хеле нашид мақсади чизои шахсии Шаҳбозам мақсад я поражение дорад дар карьераш гап нест айми ай шо баи честай да яка лично мада че и одами андагмандак нестай одам и 8 сол 9 сол истодан накард я и чизи андагмандак неста кард кияем ки кадом эстрада ки хели стабилна видеои 100,000 хели кадан ки не мардак бури дар ин момент ҳозир ман ай канале ки тамошо дорам ки стабилна любой видео ки мепартен уверена видеотон ай 50 боло мезанад уверена ки мезанад 50 боло дорен нахе ки нагӯи як чиз дигар ки чи ба ҳар ду мардак бури да ки чисте хане ҳар рӯз шуна дар барномаи мо омадем ҳар ду сабаби розӣ шудан дар барномаи мо омадан барои ки шуморо миллион одам гуфтагӣ хай мисол миллион одам гуфт ака мисол одамое аст ки айнами гапча мекунанд дигар мекашонанд ким хеле тоуш метан хехта мешносем медунем ака ма ака акмишки ма любое время аз шав хоби 12 шав ма занг мезам мегӯям акай Мансур рафтем а гишнаи ма онҷо ош бар бегӯя зӯи хезу мерам деемаш ки баъди мақсад гуфти Шаҳбоз қади барномаи ма пурсид ки Шаҳбоза гуфтагӣ гуфти ҳо ман гуфтам бог ба телефон гуфтам ки ман ҳамон одам қатӣ любой хел не ман як чафам вақте ки ман Шаҳбоза гуфтам арх накардам мардак бур гапи мардаки ба худо гапи Шаҳбозам пурсидам берӯзам пурсидам ман гапи медӣ чӣ хеле нашид гапи ки меги ки ту били ма баромад кане не чуку чӣ дар кор инем гап ҳар ду тараф на ба худо чиса Шаҳбоза пурсидам Шаҳбоз гуфт ки проблема нест гуфт фақат гуфт рӯзи душанбе ман то недавни пора агар гапи мардакиро бизанем мара як барнома да гуфта будем гуфтам Шаҳбоз иштирок карда ман намекунам мақсад ина хеле комментҳо буд чизе буд ай кадом шогирдо норозӣ ай шогирдон ами хе чиста ки ами катид буд буромад рафти хе чӣ несправедливо буромад рафту несправедливо кор кар тарафида ай ягон таш ба худо норозӣ нестам ай ягон таш ай ҳамаш розиам худованд хеле айда бисёр бишаванд ай просто ягон кас бояд видео накунад ки ман хезе бурам ҳама да хезе просто ҳама уже ҳама карьераи худша бурдаиста уже мо пацан нестем ки дар студия бестем мисл мичка бихӯрем трек кунем ҳама айноми ҳамон группа хез мақсад ба қувватиам да ҳамон группа а так ягон таш норозӣ нестам ай 100% ба худо ҳамаш розиам любой шапырс кадомаш норозия времени да сари қараш норозӣ будага а дальше пырсаш ҳозир мега хай не баромда чи барои ки ба наздики шогирд гирифти сторис карӣ кадомиша шақира чи сторис кам сторис кашам суруча трекша ҳардаф мекун видеоша сообщество мекун не барои ки вай ҳам чӣ хеле гуфтагӣ буд ман бо не барон да гапш наистод нега и хел нега ус мега мо қатиу ба телефон гав задем у бачак хеле айда у ранги маура ранги нахе додар ранги фарзанд ранги нахе хедам бори қабулш кардем хафа шид малол шид ура ягон кас Шаҳбоза ягон кас сирш кард нест я саҳар хез чӣ хеле чӣ гап шид ман хона омадам гуфта кама баҳс мекунам зораш кардам гуфтам кор наки қатима бес тамом гуфт не якама баҳс мекунам барое ки ман пеш гуфта будмаш ки агар буфорад ки отдельный канал кунӣ отдельный канал бикушо мақсад кормона пеш барем отдельный канал бикушо кормона пеш барем
گفت که نه اولاد میده قفا میزنه خیلی گفتم تمام بس خیلی نشورت شویدم گفت ما بس میکنم قطعی یاد شاگرد دارم یوسف موی با پتسانه کن هم با قطعی چی گپ بگویش نه گپ چه گردوندن هم خیر مقصد گفت که من قطعی کار کردن نمیتونم که خیلی گفتم هم نه اترا واجد میکنم چی خدمت کنم میاد خدمت گفت مقصد من قطعی شمده تا وزیره این قبولش میکنی برش که ما یگان جدو اکای منصور باور که چیزی در اینترنت ای چیز نیست نمو میریم من خرسان بخدم بخدا یگان گپ نیست شعبو جان اشاگردات اکادمیش خفای کی در دیل یگان گپی گفتن داره Ну агар ӯ версия ки шумо савол додисен версия ҳисоб кунем ман шогирд вообще надорам. نداره شاگرد Хай دیگه خروج میفتن من نمیدونم چند تقمه که نمره پیرو را نمیگم مالی شامه دونم که شعبوز ایلان خفای باکی ما دانی ایلان خودش یاد ترک دفعه داریم که استاد کاک سیگدا گارنی هم خیلی گفتگی نیست элон мада шогирд набуд. نه کدام ترک تونای خوندگی کاک سیگدا کدامی هستن یا کاک سیگدا گارنی زوری بعد کدام ترک تایم ترک گاب میزنه بابا او میخونه ایلان خوندگی قطعی استخوان دست چونچی треки хе рафтем. او амҷа қати элани элан чӣ мега амҷа медони кадом амали элан чӣ мега мега как сигда амҷа шогирди ҳақ дар раҳи ҳақ ина ба гапи ҳақ ӯ шогирди ҳақназар буд не как сигда короче ман амҷадам хеле хиёл кардам ки мақсад хиёл кардам ки акай сайракбар ман қатиша беҳтарин инсон ая ман хиёл мекардам ки ҳамун шогирди тай ам хеле тоҳозира той намин вақт ақле ки ӯ мардак дора ӯ бояд дар ҳеч кас шогирд нест ама ҳамида майрон ки чи ба шогирди ҳақназар сад الان خیلی نشه اشاگردو شما مورد بودن بعد همی برام همی آخران وقتا چیزی که در کانال پارتوف تستی من مردک برای دوستم آخران کانتنتی و پارتوفتی عبدالروزی خواه تویونا شد چی من قد نفسو سلوخ گرفتی که پارت همه چیز کچیست نیه که موبایل توی پایده شد نه با شوری که گفتم که حاضی همه کامرش کردسته حاضی همه پارتویش موش داد کردیم که پروفسیونال نشه بگیریم بعد در حالت خدمت دونیم موشام پارتویانش در کانالشون ای تلفنشون با میتونن که افتر اسکیت بزنن ایوسون گفتم برای تلفن قدیرش کامرش کنم بیا خدمت پا موشام میتونم که پریامای کامرش کنم پارتوفتگیمش نه برای پریام آخران کانتنت نون کلیپی سیوانه همون دا بعد نیست اما شاگرده یا بچه این که آمادگی پیشیما که برای پیشروی خودش ما درمانوی تو گفتی همونجا در استوریس گفتی که کتی چیزو پوبلیک ما شوخی کتی آتور همه گفتم شوخی نه که کی جان گفتن سنی اصلا گفتی و چند قش داشت که کلیپ یا 750,000 داشت چند شد؟ حاضی 160 یا 170,000 در روز 3 روز سه روز اگر رزولتات نرمال نشه باز برای بخدا نشد اونجا یکم که پرابلم ایرپورت داشت چه استراز دادم میده چی داری؟ رگ انده تیمو اکتوال نمیشه چرا برای کرونا ویروس تو زیرا نخونده ای خوندگی ویروسی خیتایی دیده چی؟ یا چرکی نمی یا چی میشه سراز می پاگاج می بروی ترک امی مرا که کی داد به ترک که خود میشه یک میشه سراز می نفسی نمیشه خیلی که نمی وقتی که همون تایراپورت چیزی اکتوال نه؟ کانال حقجویی بود با فکرم لو موزیکای کو چین بود لنگری کانال همون برادر بود لنگری اتام شدم خیلی بلد دیدم پخته تاجیک را که خیلی автоматик пеш кадр дома ки як ман да ҳамон ҷаем мамашка пережива дура ки рааш метам бача мемона чӣ кор мекуна ави сум мардумази пережива да чӣ кале уже хидм хиёле кардам да ҳамон дурум хай омадам фикр сарда зушид ко не зуш ма медам ма дидим як кабур ихи гуфти ки рафт дар аэропорт сиёмка кард ихи ним шаб омада ба дамаша сиёмка ки карда буд сиёмка ра акай бахтова ма барам дидим ра сиёмка кард гуфтум ба ма тема бара نشد مردمی مهاجر نشد مردمی غریب چی گفتنی داریم چی صبرانه طاقت کردن چی چیزی خواستن مردم در مخلصاتون گوینم چیزی که مقصد به خدا اگر کنم نمیازی بین بلاگرها و رپرها در نمی چه بگم تیپا بودم بازی کامپیوتری بود چی از کو کد میزنی مثلا دیگه سیاوایس میزنی تا گیتیا ماشینت بالا اوقات میره حاضر دارم بلاگرها و رپرها همین نامی غریبا ریسپکت رنگ همون کات چی دیگه تیپا میزنی پاسپورت بسیار میکنه همین چیز اگه مثلا به خدا اگه منصور وقتی که یوتیوب نبود
вақте ки дика тоис ютуб буда ягон мардуми мо ютуб дар кор намекард интернет дар даврае ки трекҳо фақат нахи качови ва дис андеграунд мо дада буд ма агар кадоме ки медонам солҳои 2009 10 инаму солҳое ки барои просмотр чидам ман реально темаҳои ғарибӣ мехондам ай солҳое ки на барои просмотр дар куба на барои чи просто дар дияи мардума некоси бо фикр мекунам хонанда мехони ба худо изон мекард ки ачи мегӯ ки барои ғарибо бо меган не барои просмотр конечно мара меган мақсад ма клип дорум акама дсе пацани 17 сола дорум ғарибӣ дорум бо чӣ дорум груз 200 дорум груз 200 яку мурдарам меёрам мақсад ман як ду чаруи нақл кардагиам ячам хел соли 2014 дорум 3 трек дорум агар 700 трек дошта 350 ғарибӣ не ман накардам мисол ду та ошиқӣ мерава ду та зиндагии модар ду та сета ду та мера бо мобайн да дасета негана темои чӣ таб ки темои пеш мекарди ку не темаи развод буд 12 рӯз буд ма вора кумак ма ба худо қасам ма тозиам аму 12 рӯза гӯш мекунам ку яхел ҷоша ку мурашки паккожия куна хели чӣ қиссора бас кардем қисса мекард қиссои мекард давна бо кардам ку кӯдаке ба худо гуфту ки кӯдаки дарди амхелия тема дар бораи кӯдак хонда ку пеши худованд мера мачид як кас мепурсад мега хонаи худо ки ҷодай мачид шӯӣ мекунанд кӯдаки майдай баъд пеши худо дар дарди дил мекунад ки дуо мекунад баъд ҳама мегӯяд ки ту чӣ дуо кардӣ сар дуо ку мегӯям кӯдак чӣ ғам дорам аста мега ки худоҷон агар тавочайма мега мурдагиам мега ай туи ки метарсан агар ту нигоҳшон ки мақсад гуршон равшан ки мега ма гур мерам ай хона мерам бозичаҳо ма метумуд мега кӯдак чизи сенш бозичаи худованд мегам чизи қиматтарин ма метумуд ту падари модари мана нигоҳ кар дошто холаш чи азобуш мета исусами темоай да ҳазор раҳмат барои ҳар як мухлиси ҳамбачаҳо ки дастгирӣ мекунанд ё моро дастгирӣ мекунанд шумо моро дастгирӣ мекунед ҳазор раҳмат ба ҳар як муҳоҷир ҳазор раҳмат ба ҳар як мардуми тоҷик ба шумо муҳоҷирон сабру тоқат ба ин касалу ҳама худо ҳамин касал шуморо дур кунад худое ки чизи хайртона боша фақат ба роҳи хайри гап занед илтимос ҳамин гапҳое ки тозира мо фаҳмидем барномаи навда иншоалло бо гап мезанем просто одамое ки ёрдамтон додаистанд мотиватшона накишед мо чӣ қатноса карра ёрдамтон додаистанд ҳар як шахсиятои берӯзҷон шаҳбозҷон чӣ миннатдории худтон дар тарафи камера дорен барои мухлисотон дорен якум бор ки ҳазор раҳмат гуфтесам бор гап ки бо такрор мекунем ки ҳазор раҳмат берӯзҷон туда ҳазор шаҳбозҷон туда ки ҳамин дами чанд қайман кори катон кардаистам мо мардум мега хайти дастгирӣ шум не ман ёро ҳичи дастгирӣ намекунам ҳичи кори ман мекунам ё дастгирӣ нест кори ман бари ё дар ранги ака буданд бародар буданд тамом ин одамои шумо мебинед ки мансур мекунад як хелаш гуфтам ки яки мансур фоида мегирид барон ай шонемсӣ мегирад вақти шонемсӣ буд шонемсия чанд кас гуфтагӣ буд худаш медонад ки мансур фреб мекунад чӣ мекунад ха иток худаш фаҳмид мумкин берӯзам ҳам гап гуфтагӣ бошанд ҳамин гапҳоро не ки ман мегӯям ки ман айди таъмир чӣ фоида дорам ҳамеҳо вақти саломатишон бошанд дар бари ман бас ҳама ҳамин саломатиам ҳамин ман дар бойгарӣ дӯсту бародарам ки ҳақиқатан дӯст ҳақиқатан бародариам ман мефаҳмам ки ҳамун рӯза ки мебиён дар барта як кор меша занг меза корта буд мекунам мефаҳмам ки ҳақиқатан ҳамин одамо барои на пул не барои не кор фақат мебиён дар барта беғарзӣ ҳазоран чӣ миннатдории худтона гуфтанед аввалаш ки яка ҳазор раҳмат такаи шаҳбоз ҳазор раҳмат такаи мансур шумо кал менаҳемо раҳмат даъват кен раҳмат шаҳбоз ина дар пеши мардум мегӯм ки ранги душмани мард ворӣ рафтор кардӣ ма аҷдад надоштум ва бародарое ки ҳар як одам дар мард барои чӣ мегӯянд мард мнения худча дорад мақсад ман мнения худма дорам касе чизе мега шаҳбоза касе чизе мега мансура аз ин чорт ман мнения худам қатъи кор мекунам и қатъиам и акай у қатъиам дар бигем дар ҳаёт ман ранги ака қатъи рафтор мекунам дар любой ҷо бинумаш мегӯмаш ки ака на ин кора накун на ин кора бикун на ин кора накун на ин кора бикун мақсад ирам дар навбати худаш мара мега ва бародарое ки ҳаматон фаҳмидем ситуатсия мада дар омадаем бародарое ки муҳоҷире ки рост мегӯянд ҳамаи дастгирӣ шумо не толка блогерора дастгирӣ мекунед шумо ҳам тоҷикистона шумо дастгирӣ мекунед
شما توجیکستان آبش توجیکستان دستگیری میکنین، بودجت توجیکستان دستگیری میکنین، اویلتون دستگیری میکنین، همه را دستگیری میکنین. باردارو صبر کنین. ان شاء الله نگی من در کار نیست ویدیو نکنین، هیچ گپ نداره. ویدیو هم کدینه ویدیو نکنین. مقصد نگین بلاگرو گجو دادین، برای که بلاگرو یا آدمی اودیان که با کمک شما و پراسموتر شما نیاز دارن. این خیلی نه که آدمی باشن که همه چیز از دست شما بیام. ما ماکسیموم ویدیو کردن میتونیم، در دل شما را برآورده گفتن میتونیم، ای آدمو کمک پرسیدن میتونیم و چه نیز راست ما کمک هم کردن میتونیم. رحمت خداوند مشکلتون آسان کنه. ان شاء الله که چه نیز راست ما خدمتتونیم. من چطور میگم اول از که خداوند صبر جمیلتون بده و رحمت که هستین و هر چیزی که هر نیتی که نسبت ما کردین و هر کاری که نسبت ما کردین خدا 10 برابر بگردونتون و خوبه چی مثال هر چیز میگم برام که پیش همین قدر آدم که просто ببین که آدمایی که تا گفتی گپو چرک سنگ پرتوفتن طرفت هر چی را بدون که مثال یک سنگ چرک هم میگیرن پریلو میپرتن کو طرفت او نامعلومه که دت میرسه یا نه نکی فکت هم شو که اما چرک دادیس هم میمونه любой وقت اما آدم ایت دیستانس هم میگیره. ما اگه ایچا چیکار بگم ما как адвокат پشتی تنها میگم که برام پولی هیچ کار نه رادو هم خیلی هست هم خیلی نه مثلا ما ادکریتم که ما چیکار خیلی طاقت درآمداری نیستم دا بایم پیشش که برام سونا کودای تاری مقصد همون ویدیو چی بود که ما آدمایی که ما جمع کردگی ما میلیون ولی یگون کس جمع کردگی نیستم. ما میلیون روبل ولی واقعا دیدگی نیستم. پیش دا کارتم بود یگون چی ما دا کلیون کد رفتم اسپیتم من دونم 3 کلیون کد فهمیدی راد خد مویش نکردم وردم دادمش کنه دا بالات خداداش نشه نه مقصد ما پروست اونجا ما هم چه یکم بردم راد نو ترک بردم برام میگرفتیش نه شخی مردم میفهمن شخی هم کم در کره مقصد کی پروست ما آدم میفهمه که فهمیدگی شابوز بخدا قسم نه ممکن که شیخ اگه پیزور گفت که ممکن که روز شب باران که بیرا چطور در پیشونیتون بزنه او پروست خپی ایدا و شرک شده است نه فهمیدی که خپ از ممکن که روز شک نخه اکشت چی در پیشونیتون بزنه ایرا فقط خدا میدونه که این مردک سون خورده و که نه خودش میدونه خدا ایرا نه ما گارانتی میتونه نه که منصور نه اون کسی که نه پرویزی پول دابون او کاپ داشتگی هیچ که گارانتی دادن نمیتونه کاره نه که پروست اموزانک باید شگر میکرد با جای یکی میگه ماترا سودا میتونم ماترا خیلی میتونم ماترا باز پوز جواب ده والله قسم کو که خدا هیچ کاره با اورز نمیرانه که من خب بگم لیش اگر ما در جای هم باشم کو با خدا دا که مردک فقط نو میکردم یک ما ویدیو نگفتم یا آدم وقتی ما ویدیو کردم $700 جمع شد والله قسم هاگاش دا تورت موارد خدا بزنم ما بخدا قسم پیش میرفتم سوم گرفتم که باید باشه گنده قیم بده سوم گرفتن پریود اما وقت قیمش ده بود نمی کسان دا چند سومی دارم که بخدا قسم آخر میبرواردمش چند سومی دارم هم 500 800 سوم دارم با رستم میکردم آیا 200 سوم 300 سوم دستی هم خودش کردم اجی خیدم که اپا ایرا بگی یگون چی بخرین صبر کنین بنا میخدا اگه اوجا گفتم هیچ سوال نمیگم بخدا هم خیلی دادم میگرفتم اما هر اگر افتگیم در اقصد نه خورد خرابکش یا با تلفن میکردم میپرسیدم که بچه‌جون چی نفوره هم چیزا بگیریم بیارم در جد انرژی اما چش دا ما تورت گرفتگی رفتم پیش از سال نو با بودا که پدر کاو خیلی که دستیمون آواگ نداره برادر ما بخدا توکلی همش بخدا توی نمیجم مگه توکلی همش بخدا همش پیش رمضان بخشیدن یکدیگری بهترین کار همه تا بخشیدگیم التماس هم ببخشین مگه بتونین شبو جام گنده رو تاشون بردار میبخشی اگر بخشیدن سبب کوچک شدن میشید اگر هر یک کس بخشیدن سبب اینم قرق میده شدن به آبرو شدن میشید خداوند که همه را میبخشه قبل بزرگ نبود ما دیگه چی بگم اخی بغیر رحمت هیچی بخشش گاده شعباس کردیم ما قبل هم مرامه بخشم که یک سکم از بود نه بخشم سمچکوی بعد ویدیو بشه سمچکوی بعد نه یک ویدیو دا بود تمام چا بهترین سمچکا دا دنیا از نیورا با چا بیاری ما هیچ وقت بردارو باید لوبو بریم میام سلافان لا پر میکنم میزنم میرم خیلی گرمه هزار رحمت همه بوریگا مینا دورم از شما بچه ها بیروز جان شعبا جان
ин буд барномаи суҳбат бо Нигматов 10 то барномаи оянда.